ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор боша, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафарғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ассалому алайкум дӯстони азиз, мо айни ҳол қарор дорем дар ширкати Акай Парвиз ки тӯли 6 мошини ака реклама кардем. бороҳатон аз Москва ва Московская област гирифта ба Тоҷикистон равон мекунад бардора. ба тамоми ҷои Тоҷикистон, махсусан ба шаҳри Душанбе ва ба вилояти Суғд ва Панҷакет, Хунҷанд, яъне ки ба шаҳри Бохта равонтон мекунад. дӯстони азиз, ширкат бовар накунед, иншоалло ки ягон камбудӣ нест, ҳар ҳафта бор равон мекунад. салому алайкум ака. акаҷон, яъне ки ҳамин бортона дар тӯли чанд рӯз меравад, яъне ки чихелай? ҳамин я ҳафта ҷамъ мекунем, раҳкӣ мекунад. ҳар ҳафта, яъне ки шумо бор доред барои рафтан? ҳар ҳафта ҳаста. Саломат ҳар бошед. ҳафта рӯзи якшанбе. Саломат бошед. дӯстони азиз, ина марҳамат дар метро Катени қарор дорем. ана адреси метро Катени, номерои ватсаби акамон. мондагия касоне ки доштагӣ бошед, иншоалло ки рафта боротона мегирад. дӯстони азиз, якумин эълони мо дар навор имрӯза замини фурӯши арсаги қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, яъне ки аз ноҳияи Файзобод 3 километр дорад гуфтагиай. 5 сотиқ замина, нархи замина 70 000 сомон мега. муомилаи хубанд дӯстони азиз. рақамҳои ватсапош +7 охириш 5141. касоне ки дӯстони азиз, яъне ки аз ноҳияи Файзобод заминхар бошед, 5 сотиқ замин бо нархи 70 000 сомонӣ боз муомилаи хубанд дорад. марҳамат дӯстон, дар ватсапашон муроҷиат кунед. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастад, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, кӯчаи Истиқлол 4 гуфтаги бардоро. 4 дар хона ва масоҳати заминаш 12 сотиқ замина, гирди атрофи хона маҳкама ва оби суед мушкилӣ нест. нархи хонара 450 000 сомон мега. кухни, баня, ошхонам ҳастай, яъне ки барои зиндагӣ кардан ҷои беҳтарина гуфтагиай. 4 дар хона, 12 сотиқ замин. рақамҳо барои тамос 984 33 33 84. марҳамат, дар тамос шавед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастад, қарор дорад дар шаҳри Бохта, яъне ки Қурғонтепа, ноҳияи Кушониён. 4 дар хона ва 4.5 сотиқ замина, гирди атрофи хона маҳкам, обу суед мушкилӣ нест ва нархи хонара 418 000 сомон мега. боз муомилаи хубанд дорад. марҳамат дӯстон, касоне ки аз шаҳри Бохтар хонахар бошед, бо нархи 418 000 сомонӣ боз савдои хуб дорад. 518 55 68 марҳамат, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, чорумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастад, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Сангтуда гуфтагиай. дар хона мебошад ва 3 сотиқ замина, нархи хонара 250 000 сомон мега. боз муомилаи хубанд дорад. нашоти зиндагӣ кардан, яъне ки барои зиндагӣ кардан ҷои беҳтаринай, оби суед дорад. марҳамат, 250 000 сомон, яъне ки муомилаи хуб дорад. рақамҳо барои тамос 975 36 95 95. занг бизанед ва маълумоти аниқтарашон аз худи соҳибашон дастрас кунед. ва дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳо дошта бошед, хона ё ин ки замин, мошин, ягон техника, марҳамат, дар ватсаби мо роҳӣ кунед, иншоалло ки реклама карда хонаҳои шуморо фурӯхта медиҳем.
дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастед, қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир, деҳаи Шоликорӣ гуфтагиай 4 дар хона, 8 сотиқ замина ва нархи хонара 220,000 сомон мега. Свет дорад, нашоди документҳош ва нашоди обаш ҳечи гуфтагӣ нест. Дӯстони азиз, кадмина ки маъқултон шида бошад, ина марҳамат даруни банияш, яъне ки кухни ҳама чӣ дорад. Шарти шароити зиндагӣ кардана дорад. Рақамҳо барои тамос 985 32 21 79. марҳамат, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, шашумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастед, қарор дорад дар ноҳияи Ҷиргатол, яъне ки дар ноҳияи Лахш, деҳаи Сафедора гуфтагиай 4 дар хона ва масоҳати заминаш 20 сотиқ заминай. нархи хонара 238,000 сомон мега. Ина марҳамат даруни хонара бинед, яъне ки хона ремонти хуб кардагиай. 238 бо савдо дорад. 900 09 99 86. марҳамат, муроҷиат. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе назди Пажарка иборат аст аз 59 квадратни метрай. дом дӯстон худ яъне ки 6 этажа мебошад. Квартира қарор дорад дар 4-ум ошёна. байни этажҳо гуфтагай монолит рехтагӣ нестай, плитка мебошад ва нархш бошад 250,000 сомонӣ. Коробка гуфтагай дӯстони азиз ки хона коробкаи холияй. соҳиби дом перегородка, тиреза ва дари главнира соз карда медиҳад. марҳамат дӯстон, номери ватсап мега, тариқи номерҳои ватсапшон муроҷиат кунед. марҳамат, ина дар омади дари хона. Хонара дари главнишам мечаспонам, трезаш тевраишам мечаспонам. Дар омад мешавад, инҷа ҷои туалети баняш. Ман инҷа да мешавад як хонаи дрози калон. Шаш бассейн бо балкон дорад. бо ин тарафшам хеле хона мешавад. ду хонагаи калон кардаган 5 инч 5 бассейн. ин хонаш ин шаша тоза дриш бо балкон дорад. хулоса трезоша мезанам, дари главнира мезанам, перегородка фақат перегородкашам ҷудо карда мекунам. одами харидор фақат чӣ мекунад, шикатур мекунад, рангбор мекунад, зиндагӣ мекунад. қарор дорад дар инҷа раҳи Файзобод нима тарафи дари шаҳри Ваҳдат. инҷа дар маркази савдош вестай калон, инҷа гимназия мешавад. ҳамаш сохтмони сохтаста бароям ҷои нағз мешавад. ҷои хуб ва қарор дорад. хона ибората анҷома метрик квадрати. дӯстони азиз, хонаи навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастад, қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷоми гуфтагиай 3 дар хонаи пастак, яъне ки сохтагиай. дӯстони азиз, хона ремонтҳои хуб, 6 сотиқ замина. нархи хонара яъне ки 175,000 сомон мега. калидораш гуфтагиай ки 20 метрай. касоне ки хадр бошад, марҳамат дар номерҳоро экнамуда замина ва маълумоти аниқтарашон аз худи дӯстонашон дастрас кунед. дӯстони азиз, кадме ки дар комментари аз шаҳри Ваҳдат хона гуфтагӣ, марҳамат, хонаи фурӯшӣ ҳастад, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Фаришта гуфтагӣ. дӯстони азиз, 4 дар хона мебошад ва масоҳати заминаш 6 сотиқ замина. нархи хонара срочной фурӯшӣ 205,000 сомонӣ. калидор ҳам дорад, яъне ки гирди атрофи хона маҳкам дарвозаам часпондагӣ ҳастад. свет ҳам дорад, нашоди обаш ҳечи гуфтагӣ нестад. дӯстони азиз, рақамҳо барои тамос 905 80 80 06. марҳамат, дар тамос шавед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастад, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, яъне ки дар тарафҳои фабрика, деҳаи Истиқлол 4 гуфтагиай. дӯстони азиз,
3 дар хона мебошад ва масоҳати заминаш 2 сотиқ замин обсиён мушкилӣ нест. Нархи хонара 270,000 сомон мега. Дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Истиқлол 4. Калидор 2 дар хона, яъне ки 3 дар хона 2 сотиқ замин. Нархаш 270,000 сомонӣ, боз муомилаи хубам дорад. Гирди атрофи хона маҳкам, яъне ки дарвозаам часпондагӣ ҳаст. Дӯстони азиз, рақаму барои тамос 551 02 44 00. Марҳамат, занг бизанед. ва дӯстони азизи хонаи навбатиамон қарор дорад, яъне ки хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, деҳаи Саркишти Боло гуфтагиай. 3 дар хонаи фасони Хушрӯ духтагиай ва 5 сотиқ заминаи нархи хонара 400,000 сомонӣ мега. Гирди атрофи хона маҳкам, марҳамат, яъне ки хона ба айнами ҳолат ҳастай. Кадне ки аз ноҳияи Фирдавсӣ тарафҳои деҳаи Саркишти Боло хона хар бошед. Дӯстони азиз, марҳамат, дар номерҳои 915 84 84 26 хадӣ метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, 18-умин эъдони мо хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ ва яъне ки ҷамоати Султонобод, деҳаи Гулов гуфтагиай. 4 дар хона мебошад, 8 сотиқ заминаи нархи хонара 290,000 сомон мега. Дастфирошни фурӯшиай боз камтар, муомилаи хубам дорад. Дӯстони азиз, 940 90 96. марҳамат, касоне ки аз ноҳияи Рӯдакӣ хона хар бошед, бо нархи 290 боз савдо дорад. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ аст, ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки дар тарафҳои Гипразе мебошад. Духонага дар якум этаж мебошад. Нархи квартира 535,000 сомон мега, боз камтар савдо дорад. Квартира, дӯстони азиз, яъне ки дар шаҳри Душанбе, дар тарафҳои Гипразем, ошхона, кухни, баҳни ҳама чиз дорад, ягон камбудӣ надорад. марҳамат, рақаму барои тамос 903 11 99 38. марҳамат, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, дар паноҳи Худо бошед. Худованд меҳрубон нигоҳбон бошад. хайр то оянда.